дар оғӯши кӯҳҳои сарбафалак кашида ва дар саҳни заминҳои сабзи бодии зарафшон деҳаи Кумарғ ҷой гирифтааст. ин зодгоҳ ва макони ибтидоии фарзанди заҳматкаш, олими номвар ва устоди маҳбуб Мурод Муродӣ мебошад. Мурод Муродӣ 1 майи соли 1965 дар оилаи деҳқон дар муҳити поку самимии мардуми кӯҳистон ба дунё омада, аз овони кӯдакӣ бо меҳри китоб, шеър ва каломи пурмуҳаббат ба воя расид. падараш Муҳаммадберди шахси саховатпеша, ободкор ва пешвои ҷомеаи деҳ буд. модараш Ҳикматой зани заҳматкаш, поктинат ва ҳунарманд буд. маҳз ҳамин муҳити солим ва меҳнатӣ ба ӯ нерӯ ва дидгоҳи зиндагисоз бахшид. фарзанди кӯҳистон ҳастем. деҳаи мо гарчанде ки деҳаи хушоб, боду ҳаво, хушманзара, аммо сокинонаш нисбатан камтар ва бинобар ин таҳсил дар деҳаи мо то синфи 3 ва дар шакли классикӣ 3 синф дар як утоқ. омӯзгор дар як вақт ҳам ба синфи 1 сипориш метиҳад, ҳам ба синфи 2, ҳам ба синфи 3, ки дар гузашта инро як нав синфҳои комплексӣ мегуфтанд. яъне дар чунин синфу дар чунин муҳит то синфи 3 мо тарбия ёфтем. хоб баъд аз синфи 3 дар маркази ноҳия ки мактаб интернат буд ва мактаб интернат ба маънои имрӯзаи ятиму бекасивчӣ нест, балки барои он ки дар аксарияти деҳҳо мактабҳо то синфҳои ибтидоӣ буданд ё баъдан то синфи 8 буд. хоб бинобар ин аз деҳҳои ноҳия ба ин мактаб меомаданд ва дар инҷо таҳсил мекарданд. ва муҳити дигари бораи мо дар тарбияи мо алин мактаб интернат аст. ва воқеан мактаб интернат ба мо ҳам одоб ёд дод, ҳам муносибата омӯзонд, ҳам таълиму тадрису чи дигар ва як нав мустақилият дар ҳам зиндагӣ, ҳам кор бо шарофати ҳамин муҳити мактаб интернат дар вуҷуди мо пайдо шуд. ман устод Муродиро аз соли 1992 мешиносам. аз бозе ки он кас ба шӯъбаи аспирантура ҳуҷҷат супоридам ва ҳамон сол ман ҳам ба шӯъбаи ғоибонаи факулта ҳуҷҷат супорида будам. омода рафт мекардем, дар кафедра суҳбатҳо буд ва баъдан аз соли 98 ман пурра ба факултет ба кор омадам. Муроди аллакай дар инҷа кор мекардам. яке аз аввалин шогирдҳои профессор Асрурӣ. оҳиста оҳиста ҳамин ҳамкории мо бо Муродӣ хеле қавӣ гардид, чунки дар як кафедра кор мекардем ва дар таҳияи барномаҳо, китобҳо, силабусҳо ба ҳамдигар кӯмак мекардем. дар давраи мо ҳоло факултети журналистика набуд, аммо мо дар факултети филология таҳсил мекардем. дарсҳои умумӣ якҷоя буд, аммо дарсҳои тахассусӣ ба 4 гурӯҳ ҷудо мешуд. яъне забон як гурӯҳ буд, адабиёти классикӣ дуюм гурӯҳ, адабиёти муосир сеюм ва рӯзноманигорӣ журналистика чаҳорум. мо дар бахши журналистика таҳсил мекардем, аммо майл ба навиштан ҳанӯз дар давраи мактабхонӣ шуруъ шуд. баъзан дар ҳама ҷавонон наврасон ҳамин завқи шеърнависӣ пайдо мешавад. гумон мекунанд ки шеърнависӣ осон асту сабук асту пага масалан дар ин ҷода муваффақ мешаванд. ва мо ҳам ҳаваси мо аз ҳамин чизо баъзан буд. вале баъдтар вақте ки донишҷӯ шудем ва каме беш ба фаъолияти рӯзноманигорӣ огоҳӣ пайдо кардем, ва дидем ки ин ҳавасҳои мо чандон пояе надорад, аммо ҳамкорӣ шурӯъ шуд ва аз дар давраи донишҷӯӣ мо аллакай дар рӯзномаҳои ҷавонони Тоҷикистон ки он дар бо номи Комсомол Тоҷикистон чоп мешуд, ба ин чизо ҳамкориҳо буд. ва аз соли 1996 хоб ҳамкориҳо бо нашрияти даврӣ ҳаст ва то имрӯз зиёда аз 400 масалан маводи публисистӣ рӯзномаҳо интишор шудааст. ва баъдтар дар фаъолияти мо дар нашри Адабиёту санъат ва дар нашри Ҷумҳурият хеле вусъат пайдо кард. профессор Муродӣ раҳнаварди соҳибтадбире ҳастанд, ки солҳо аст ки дар муаррифӣ кардани илми тоҷик нақши бориз доранд ва худаш нашр кардани 300 мақолаи илмӣ
ин бозгӯи он аст ки воқеан муаллим дар ҷодаи илм одами шинохташуда ҳастанд, яъне шахсияте ҳастанд ки дониста ин роҳро интихоб карданд. Ва чизи муҳимаш ин аст ки дар тамоми марҳилаҳои ҳаёти муаллим профессор Мурод Муродӣ мо эҳсос мекунем ки дилсӯзона ба илм муносибат мекунанд ва мушкилоти илми тоҷик дар тамоми пажӯҳишҳои муаллим Муродӣ эҳсос карда мешавад ки дилсӯзона барои рафъ кардани ин мушкилот кӯшиш мекунанд. дар ҳама ҷодаҳо, дар ҳама соҳаҳо бидуни роҳнамову омӯзгоре наметавон муваффақ гардид ва аз ҷумла устод Мурод Муродӣ ки солиёни тӯлонӣ дар факултети журналистика дар кафедраи матбуот заҳмат мекашанд, аз ҷумлаи онҳоест ки бо роҳнамоӣ, бо дарсу бо заҳматҳои он кас имрӯз садҳо нафар хатмкардаҳои факултети журналистика дар расонаҳои гуногуни кишвар адои вазифа менамоянд ва муҳимтар аз ҳама он аст ки устоде дар ин соҳа бештар аз дигарон дар доираи қиёс дар назар аст, дар ин роҳ саҳм дошта бошад ва бозам устод Мурод Муродӣ дар байни тамоми омӯзгорони факултет аз ҳама лиҳоз нақши амиқтаре доранд. таҷрибаи рӯзгор ва дарсҳои сахту серталаби муаллимон дар муассисаҳои таълимии зодгоҳ дар ташаккули маънавию илмии Мурод Муродӣ нақши бузургро гузоштанд. ӯ дар ин мактабҳо на танҳо дарс омӯхт, балки маънии инсондӯстӣ, меҳнатдӯстӣ ва садоқатро дарёфт. соли 1984 пас аз хатми мактаб орзуи деринаашро амалӣ намуда ба пойтахт омад. омӯзгорӣ дар деҳа ва таҳсилҳои шабонарӯзӣ ин ҷавони кӯҳистониро обу тоб дода ба марҳилаҳои нави илмӣ омода сохт. дар шуъбаи шабонаи факултети филологияи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон таҳсилро оғоз карда, рӯзона ба кори санъотӣ машғул шуда, бо меҳнати ҳалол рӯзгор пеш мебурд. меҳнати пайваста ва талошҳои беинтиҳо ӯро ба мақсадҳо расонд. фаъолияти меҳнатии ман аз омӯзгорӣ шурӯъ шуд, омӯзгори мактаби миёна ва як рӯз директори мактаб Аркадий Илич Давидович, хоб яҳудии бухороӣ, бо забони тоҷикӣ хеле хуб ҳарф мезад, ба дарсам иштирок кард. хоб пас аз дарс баъд гуфт ки агар фурсат шуд як дақиқа назди ман биё. рафтам ва гуфт бисёр олӣ дарс медиҳӣ, аммо андаке саросима ҳастӣ, мехоҳӣ ки дар як дарс ҳама чиз омӯзанд. дар як дарс ҳеҷ вақт ҳама чиз омӯзонда намешавад. хоб бачара камтар озодӣ тест. хоб яъне оҳиста оҳиста ана ҳамин маслиҳати хоб роҳбарон, хоб бадтаре ки дар мактаби олӣ омадем ва вежагии муаллими мактаби олӣ боз дигар аст. муаллими мактаби олӣ дар баробари хоб таълиму тадрис ва бояд муҳаққиқ бошад. яъне агар муҳаққиқ набошад дарсаш сифат пайдо намекунад. яъне ман дар ҳамон ҳолати шояд пас аз 5-6 соли омӯзгорӣ баъд дарк кардам ки дар дарс бояд чӣ кор кард. яъне муҳити аудиторро каму беш аз худ кардам. хушбахтона имрӯз чунин нафарон, чунин омӯзгорони пешбар, омӯзгорони воқеан ҳам асил дар ҷомеаи мо кам нестанд ва яке аз ҳамин нафарон устод Муродӣ Мурод Бердӣ мебошанд ки ба мо ҳам муяссар гардид ки ҳам аз дарсҳои эшон баҳравард гардем ва ҳамзамон тӯли 10 сол мешавад ки бо устод профессор Муродӣ Бердӣ фаъолияти корӣ дорем ва ба фаъолияти омӯзгорӣ илмӣ албатта ки бештар баробари ин хислати тарбиявӣ доранд агар таваҷҷӯҳ намоем, ҳамчун як фард, ҳамчун як омӯзгор, ҳамчун як мутахассис устод Муродӣ зина ба зина ташаккул ёфтанд ва ин зинаҳо ман фикр мекунам ки барои ҳар як нафар омӯзанда ва намуна ҳаст. ҳеҷ вақт дар анҷом додани рисолати худ дар аниқияти ва рӯшании вақт устод таъхир намекунанд. пеш аз муҳлат ба дарс медароянд ва ҳар он ҷаласа ҳаст ё ин ки ҳамоише ҳаст ё ин ки чорабинии дигаре ҳаст, новобаста аз ҳама ҷузъиёт сину сол ё мақому мартаба устод Мурод Муродӣ масъулиятмандона иштирок менамоянд, ҳузури худро таъмин мекунанд. аз устод Мурод Муродӣ бевосита мо дарс омӯхтаем
дар курси чорум мехондем ки устод ба мо ҳамчун муаллими ҷавон дарс мегуфтанд. он замоне ки устод муродӣ ассистент буданд солҳои 1996, имрӯз бибинед ки як профессори номдори соҳа имрӯз бори илмро ба дӯш доранд, ба пеш мебаранд. дар факултети журналистика аз онҳоест ки имрӯз тамоми самтҳои журналистикаро дарк менамоянд. мурод муродӣ соли 1992 донишгоҳро бо дипломи аъло хатм карда, бо тавсияи профессор Воҳид Асрорӣ ба аспирантура дохил шуд. ҳамон сол ба навиштани рисолаи илмӣ шурӯъ намуд ва соли 1996 онро бо мавзӯи ташаккули жанри тақриз бо муваффақият дифоъ кард. пас аз хатми донишгоҳ ва ҳимояи рисолаи номзадӣ, ӯ пурра ба илми журналистика роҳ овард. интихоби кас албатта дар давраи мактабхонӣ аввал дар майна факултети шахсшиносӣ чап мезад. воқеан дар замони мо факултети шахсшиносӣ яке аз факултетҳои хеле обрӯтару бонуфузтару ба ибори имрӯзи бозоргиртар буд. ва соли аввал ба ин факултет ҳуҷҷат спурдем, аммо бахт омад накард. аз ба ибори мандат дигар дохил шудем, боз омадем баргаштем ба деҳа ва азбаски яке аз талабаҳои нисбатан фаъолтар будем ба ибори ба кори омӯзгорӣ ҷалб кард. ва як сол дар мактаби деҳа ки синфи 4-ро ташкил намуда буданд, ман ба сифати муаллим фаъолият кардам ва омода шудам. ва соли дигар омадем хай баъд андешаи дохил шудан ба мактаби олӣ. хоб имсол дохил шудем ба факултети филологии тоҷик. пас аз анҷоми таҳсили мактаби олӣ бо ҳидояти устодон аз ҷумла Воҳид Асрорӣ ба кори донишгоҳ ҷалб шуд. риштаи таҳқиқоти илмӣ профессор Муродӣ аз аввалин шахсиятҳое ҳастанд, ки дар илми публицистикашиносӣ истилоҳи публицистикашиносиро ворид карданд. ва ин беҳуда нест, зеро тамоми фаъолияти профессор Муродӣ ба омӯзиши журналистикаи тоҷик, ба публицистикаи тоҷик аз оғоз аз солҳои 20 сар карда то кунун бахшида шудааст. ва як паҳлӯи дигари фаъолияти профессор Муродӣ он аст, ки дар илми журналистика жанрҳои ҳаҷвиро таҳқиқ карданд ва дар ин росто чандин китобҳоро ба чоп расониданд, ки ҳоло донишҷӯёни мо аз он самаранок истифода мекунанд. ва мо таманно мекунем, ки ҷашни профессор Муродӣ фархонда бошад, ҳам ба аҳли кафедра, ҳам ба аҳли факултет, ҳам ба зиёёну муҳаққиқони тоҷик. устод Муродӣ аз зумраи омӯзгороне ҳастанд, ки ба ҳамин касб эҳсос мешавад, ба мушоҳида мегирем, ки ба ҳамин пеша як нав як муҳаббат доранд, як самимият доранд. яъне бо як дили пур аз меҳру муҳаббат ба ҳамин коргоҳ меоянд барои омӯзиши фарзандони мо, барои дониш додан ба ҷавонони мо, барои соҳибкасб гардидани онҳо, яъне танҳо қонеъ кардани талаботҳои моддӣ ба назар намерасад. яъне дар ҷои аввал пеш аз ҳама ба як натиҷа расидан, таълим додан, ба як роҳи рост ҳидоят намудан. ҳамчун омӯзгор дар аудитория талош менамоянд, ки донишҷӯён на танҳо донишҷӯёне, ки бо қобилияти хуби худ ба пеш ҳаракат мекунанд, фаъолияти хуб доранд, балки ба он донишҷӯёне, ки ҳатто таваҷҷӯҳ ба илмомӯзӣ камтар доранд, шавқу завқи онҳоро бедор намудан мехоҳанд, яъне ба онҳо фаҳмондан мехоҳанд, бояд имрӯз дарк намоянд, ки ин рӯзҳое, ки имрӯз ба донишгоҳ мераванду меоянд, бебаҳра набошад, яъне чизе аз ин ҷо бардошта баранд. қонеъ шудан аз омӯзгорӣ ба назари ман имкон надорад, чунки зиндагӣ идома дорад, ҷомеа дар ҳаракат аст, имрӯз хеле босурат аст ва чизҳои нав ба нав, тоза ба тоза ба вуҷуд омада истодааст. ба ин чиз мо бояд
آماده باشیم به این چیز ما باید موافق شویم. خصوصا در زمان امروزه تدریس امروزه را بدون معرفت تکنیکی تصور کرد نمیتونیم. استفاده کردن از تکنولوژی زمانوی، از اصولهای اینواسیونی، تعلیم در دایره مثلا نه تنها اوضاع منطقه و وطن کشورش، در دایره اوضاع جهانی مثلا تحلیل بررسی کرد مثلا پیش است. دانشجویان امروزه ما از نگاه عقل چیزی اصطلاح نو پاداشت است، IQ و یا پیشرفت‌تر هستند و یا فریب داده نمی‌شود. امروز برای دانشجو خب امکانات و شرایط خیلی زیاد شده است، عقلش فراسته است به این میرسد، اما اندک کاهل است، اندک تنبل است، از این امکانات ها چیز استفاده نمیکنه، یعنی اندیشی فرد رو نمیکنه. متاسفانه بعضا دانشجویانی هستند که از اوتوری که بیرون شد فراموش میکند، باز آمد بعد اندیشه میکنه کجا آمده است. بنابراین من بیشتر حرکت میکنم که از امکانات اوتور استفاده کنم. یگانه چیزی نقدی که به اوتور در به دانشجو میدهیم این از استفاده کردن از امکانات اودیتوری است. доктори илмҳои филологӣ профессор мурод муродӣ зиёда аз 30 сол аст ки дар факултаи журналистика ва тарҷумонии донишгоҳи миллии тоҷикистон ба таълиму тадрис машғул аст. бо фаъолияти пурсамар ва саҳми арзандааш дар рушди илми журналистика ва тарбияи кадрҳои соҳибтахассус, профессор мурод муродӣ ҳамчун яке аз шахсиятҳои барҷастаи соҳа шинохта мешавад. ӯ намунаи олии муҳаққиқи масъулиятшинос ва омӯзгори фидокор аст, ки бо меҳнати пайваста ва садоқат ба илму маориф дар рушди журналистикаи тоҷик саҳми назаррас дорад. واقعا روزنامه‌نگاری واقعی از دو منبع یا عامل منشأ میگیرد. یکم ذوق طبیعی مادرزادی. اگر در وجود روزنامه‌نگار همین چیزی طبیعی نباشد، ادامه کار و فعالیت او به طرز مستقلانه و ایجادی صورت نمیگیرد. دوم کوشش و حرکت به مناسبت خود ژورنالیست. ژورنالیستیکا یا که روزنامه‌نگار هم ایجاد است، ادبیات هم ایجاد است، علم هم ایجاد است. خب ادبیات فوق‌العاده است، دشوارتر است و استعداد را طلب میکند. واقعا اگر استعداد فطری، استعداد نویسندگی نباشد، چیزی بنویسی اما خواننده پیدا نمیکنی، موقع پیدا نمیشه، چون که همون چیز نیست. اما برای روزنامه‌نگار استعداد فطری چندان ضرورت نیست. کمی قابلیت و مهارت باشد و زندگی رو اگر دوست دارد، ژورنالیست پیش از زندگی رو باید دوست دارد، زیبایی رو پرستد، دل و نیت که نیک داشته باشد و در اون حالت و اون کشفیات فوق‌العاده به وجود نمیآورد. تنها همین زندگی رو با مهر و محبت خب انعکاس میکند، زیبایی رو، موفقیت رو، کامیابی رو از دیگران دیده بیشتر خودش میبیند و همین رو به دیگران تلقین میکند و میخواد که دیگران از همین چیز واقف باشند. بنابراین اون اطلاعاتی که به جامعه میرسد این اطلاعات دوم است. اطلاعات اول رخ داد، ژورنالیست اون چیز رو درک کرد، معرفت نمود، به طرز خود کار کرد، بعد به شرافت ژورنالیست اما از این چیز باخبر شد. در برابر اون که محقق هستند، استاد مراد مرادی در تهیه و ساختن نقشه های تعلیمی، استانداردهای تعلیمی همه اختصاص ها سهم میگذارند، زیرا که این زینه ها را خیلی بر وقت از وظیفه های جانشین دکان تا مدیر کافدرا خیلی به خوبی گذاشتند و همه طور و پود این نازکی ها رو میفهمند و میدانند که برای امروزه تربیه شاگردان در این فاکولته کدام فن، کدام اختصاص، کدام درس ضرور است. این هم در زمینه همون تجربه های است که استاد سالیانی دراز در خود حاصل کردند. و من در یاد دارم که معلم قریب تقریبا با همه شاگردانشون خیلی مناسبت میکنند و حتی از اونی که یک نفر شاگردشون مقالش دیرتر چاپ میشود، معلم بیشتر غم میخورن نظر به شاگردی که در عرفه حمایه است. این از اون شهادت میدهد که معلم واقعا برای آماده کردن یک دست پرور، یک نفری که دلش به آینده کسب و به ساحه خودش میسوخته باشد، همین گونه مناسبت روا میبینم و انتخاب کادر هم به استاد از همین زاویه نگاه میکنند که یعنی در جاده این باید نفرهایی باشند که اونها در این رو صادقانه کار کردند. یعنی در استاد بیشتر
тарғибгари он ҳастанд дар ҷодаи ин бояд нафарҳои тасодуфӣ набошанд. омӯзгорӣ касби пуршараф аст, хусусан барои онҳое ки фикри автори даромаданро мекунанд. яъне ин чӣ ҳикмат дорад? хоб пеш аз автори даромадан таҷрибаи 50 солаам дошта бошӣ, андаке фикр мекунӣ ки ман ба кадом автор метавонам, барои чӣ медароям. яъне ин аз омодагии ту дарак медиҳад. вақте ки омода шудӣ, як чизи гуфтанӣ дар ту пайдо шуд, ту аллакай саросема ҳастӣ, интизори вақт ҳастӣ ки кадом ҳамон ҳолат биёяд. яъне ман аксаран бо хеле ба умед, ба завқ, барои шикасти хумори шахсии чиз ман ба автор медиҳам. аммо мутаассифона баъзан аз ин ҷо бо чунин рӯҳия берун намешавам. ба нашудан чаро? баъзан мешавад ки яъне муносибати донишҷӯ, бепарвоии донишҷӯ одамро дар хиҷил мемонад. дар фаъолияти касбию шахсӣ профессор Мурод Муродиро донишҷӯён ва ҳамкасбон ҳамчун омӯзгор ва устоди сершогирд бо сахтгирӣ, адолат ва меҳрубонӣ мешиносанд. ба ғайр аз таълифи даҳҳо китобу дастурҳо, луғатнома ва таҳқиқотҳои илмӣ, зиёда аз 19 нафар шогирдону муҳаққиқон зери роҳбарии ӯ дифоъ кардаанд. шогирдони ӯ имрӯзҳо дар васоити ахбори умма, донишгоҳҳо ва пажӯҳишгоҳҳои кишвар ва хориҷ фаъолият доранд. профессор Мурод Муродӣ усули хоси роҳбарӣ дошта ба шогирдон таълим медиҳад, ки ҳар як пажӯҳиш бояд бунёдӣ ва ба манфиати ҷомеа бошад. тарбия кардани шогирдам хеле заҳмат, вақт, фурсат, муносибат, баъд қобилияту маҳоратро тақозо мекунад. то имрӯз ман наздик 20 нафар масалан зери роҳбарии ман дифоъ карданд. шогирда бояд бепарво намон. масалан шогирд чӣ хел аст? масалан ғурур ҳасту мағрурӣ ҳаст. баъзан мешавад ки шогирдон ҳоле чизе аз худ ба вуҷуд наоварданд, як мақоли дуруст илмӣ нанавиштанд ё ҳатто як мақоли дурусти рӯзноманигорам надоранд, як дусе чоп карданд, агар аз худ мераванд. яъне мағрур аллакай мешаванд, мағрур шунда. аммо методам чӣ аст? ман ҳамин мағруриро дӯст намедорам. яъне яке аз усулҳое ки бояд ман ба донишҷӯро ба худ тобеъ созам ва онро ба он роҳе ки бояд шуд равона кунам, ман мағруриро аз вай дур мекунам, аммо ҳаракат мекунам ғурураш монад. ғурур ҳаст, мағрур аст. яъне ғурур он аст ки вай аз аспирант будараш фахр кунад, аз кори илмеш розӣ бошад, яъне вай кораша, илмаша, пазуша аз ҳама чиз боло донад. яъне дар кадом ҳолат боло медонад? дар он ҳолате ки агар вай ба моҳияти ҳамин дурусттар сарфаҳм равад ва ба ибораи муҳаббат, ишқаш пайдо шавад. кор кардан, пажӯҳиш кардан ду ҳикмат дорад. танҳо ба хотири маош гирифтану зиндагиро пеш бурдан нест, балки барои худ як фазо сохтан аст ки ба шарофати ин фазо вақтат хуш гузарад. гарчанде ки дар шакли агар анъанавӣ гӯем ё ин ки давраҳое ки ҳамчун муаллим, ҳамчун омӯзгор ба насли мо ҳам дарс дода буданд, дар он вақтҳо албатта муаллим медаромад, лексия мехонд ва баромада мерафт. албатта донишҷӯ муносибат ба илмомӯзӣ дигар гуна буд, яъне вай худаш талош мекард, таваҷҷӯҳ мекард, ҷустуҷӯ мекард. имрӯз бошад ҳамчун як муаллими собиқадор талош менамоянд ки боз аз ҳамин имкониятҳои техникаи имрӯза ҳам бохабар бошанд, дар дарсҳояшон истифода бибаранд ва барои пешравии ҳатто самтҳои дигар аз ҷумла дар илм низ хеле хуб ба маврид истифода мебаранд. зиндагиномаи доктори илмҳои филологӣ профессор Мурод Муродӣ мактаби инсондӯстию садоқат ба илму миллат аст. ӯ дар роҳи илм, таълиму тарбияи насли оянда ва хидмат ба ватан меҳру ирода ва саҳми арзанда мегузорад. барои заҳматҳои илмиву омӯзгорӣ ва хидмат дар соҳаи фарҳанг ва васоити ахбори умма бо унвонҳои зиёди фахрӣ, ҷоизаи ба номи Абулқосим Лоҳутӣ ва мукофоти давлатии медали хизмати шоиста сарфароз шудааст. ҳар як муваффақият хушҳолӣ, омилҳои хушҳолкунанда зиёд ҳастанд. хоб аз оила маслан сар мекунӣ, рави маслан фарзандат кораш барор гирифт, хушҳол ҳастӣ. хоб фарзанда хонадор кардӣ, хушҳол ҳастӣ. фарзандат фарзанд ба дунё овард, хушҳол ҳастӣ. хоб инҷо омадӣ, шогирдат зодрӯзро табрик, хушҳол ҳастӣ. китоби шогирд хушҳол ҳастӣ. яъне бисёр ҳастам.
با دوستان صحبت میکنیم. دوستانی داریم که واقعا دوستانی زبانی نه، نانی نه، بلکه قلبی است. ساعت با آنها بودن و سر یک پیاله چای نشستن و صحبت کردن، این خیلی چیز فارغش است. آدم خویش دارد، تبار دارد، یک رسالت انسانی را، برادری را، خواهری را اجرا میکنید و عیادت میروید. مثلا این هم یک لحظه مثلا زندگی است، یک لحظه فراغت است. مناسبت بسیار عجیب دارن معلم هنگام تربیت کردن دستپروردهایشان، برای که مکتب علمی معلم الکن بزرگ است. معلم به هر یک شاگردشان مناسبت خاص دارن. من اون چیزی که همراهی من میکنم با شاگرد دیگرشان با تماما مناسبت دیگر دارن، برای که ما انگیزش دهنده ای همین هر یک شاگرد خودشان که اگر یک شورای خاص انتخاب کرده هستند، یک پهلوی مناسبت های جدی دارن که همون لحظه میدونن که در کدام موقع با چی گونه اصول به شاگرد تاثیر رسانند. ما در روند سازندگی قرار داریم. من آرزو میکنم که همین روحی بنیادکارانه‌ای که حکومت کشور و خصوصا پیشوای ملت در فضای اجتماعی، سیاسی، معنوی، فرهنگی ما به وجود آوردن، همین قوه گیرد، نیرو گیرد و همین خصلت در وجود همه جا گیرد و همه در ساحه خودش بنیادکار باشد. معلم در ساحه خودش، خب مهندس در ساحه خودش، ده مرده در ساحه خودش، کشاورز در ساحه خودش شده. اگر همین چیز در وجود ما شد، این وطن ما، این ساحه های ما باز هم انکشاف می‌یابد. انکشاف که یافت زندگی ما خوبتر می‌شود و آینده مثلا فرزندان و شاگردان ما باز هم بهتر می‌گردد که رسالتی که ما داریم و آرزوی عملی که ما داریم برای همین است. олими шинохта доктори илмҳои филологӣ, профессори кафедраи матбуоти факултаи журналистика ва тарҷумонии донишгоҳи миллии тоҷикистон мурод муродӣ ҳамчун як инсони шарифу соҳибхират бо нерӯи хастанашавандаи зеҳнӣ ба шогирдон дарс меомӯзад. бо омӯзишу пажӯҳиши пайвастаи худ чун як фарди бедордилу равшанфикри ҷомеаи муосир, тарбияи мутахассисони арзандаи соҳаи илми тоҷикро масъулияти бевоситаи худ мешуморад ва орзу дорад баҳри рушди илму маънавиёти тоҷик саҳми шоиставу арзанда гузорад.